ассалому алайкум дӯстони азизам, каса чӣ хелен, созаен хубен, саломатиятон хубай, вақтатон хушай. имрӯз 16 июли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 121 сомонӣ. дар имрӯза видео гӯш кинед ки мада чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошини Toyota Camry ҳастай, дукони фурӯшӣ ҳастай, участкаи фурӯшӣ ҳастай дар ноҳияи Фархор, ду хонаи арзонак ҳастай дар ноҳияи Данғара, ду хонаи арзонаки дига ҳастай дар шаҳри Кӯлоб ва як хонаи арзонаки дига ҳастай дар шаҳри Ваҳдат. квартираи арзон сар мешавад ноҳияи Рӯдаки, шаҳри Ваҳдат ва ду квартираи арзони дига ҳастай дар шаҳри Душанбе. қызиқи видео ҳамие ки як участка бардурои азиз 26000 сомонӣ, хонаи заминӣ ҳастай 90000 сомон. бардурои ғарибам, шумо метонед ки як участкаро 214000 рубл да бихарен ва хонаи заминӣ ҳастай 743000 рубл. квартираи кредит ҳам ҳастай. бароям видеоро то охиша тамошо кунен, як дона лайкира бичиқен, касе дар канали мо меҳмон бошен, подписатсия кунен. ана ки мирим устуста. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидем? ҳо дидум. ширкати бахтиёру баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. ана ки бардурои азиз, мегзарем ба 1 миллиони имрӯза бачаи ачкидор навора сар мекуна. мегзарем ба квартирҳои кредит. бардурои азиз, ҳамин хонара ма бисёр вақт дар ана видеоҳом як мемонам. бо фикр накунед ки мисол видео пафторай. ин рекламаи бародара ма як моҳа гирифтагиам. бо диққат гӯш кунед, бачаи ачкидор гап мезана. квартирҳои фурӯши кредит қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, назди птицафабрика. дом 6 этажа мешавад, сохтмонаш дар 3 этаж рафтисай, овсвет ва канализатсияи шаҳрӣ дора. ҳуҷҷатош ахчон мекунанд метан, мактаб, магазин, коллеҷи тиббӣ дар наздикиш ҳастай. духонага 51 квадрата нархиш 185000 сомон, се комната 70 квадрата нархиш 250000 сомон. харидор метавонад 60% маблаға биспора, боқӣ монда маблағро дар давоми сохтмон биспора. бардурои азиз, сохтмонаш 6 моҳ давом мекардай. маълумотша дар бар экран навистагим. бардурои азиз, номерои телефонш ҳам ҳастай. дута номерои телефонш ҳам мондагим. номерои поёнгиш WhatsApp ҳам дора. занг бизанед, қатъияка маслиҳат кунед ва дига хел квартираҳои арзонам дора. ана ки бардурои азиз, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза як хонаи арзони дигара гап мезанам. бовар ки хеле нархи наво фақат дар ҳамин канали Сауду Тиҷӣ мебиненда. бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, бульёни поён, 8 сотиқ заминаи 5 дар хона дора мега. ремонти хонао миёнаи бардурои азиз, светш ҳастай, овша, мисол овш дар наздикиш будай, оба ба хонара миёрӣ. ҳуҷҷатҳои хона 100%, герди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, ошхона ба ния ҳоҷатхона оғил доштай. нарша бардурои азизам 140000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, занг бизанем, мегӯянд ки номерои канали Сауду Тиҷӣ гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. номерои Россияш да WhatsApp дора. бардурои азиз, занг бизанед, хонаи арзон аз ноҳияи Данғара бихарен. ана ки шерина раму телевизора пастар ки як компания беҳтарина гап безанам, хеле компания вообще камайда. бо диққат гӯш кунед. ана компания ки бузургӣ ва компания ки назара шумо тавсия метиҳам барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, ай пеши домтон ки ҷои да мисол ҳамин бародаро да удобнияй зангшон мезанед, хичон меоянд, бародаро мегирандтона ба сарҳади Қазоқистон, иншоалло ки соқ саломат бурда меёранд. бардурои азиз, беҳтарин компанияи мошиношона, мошинои беҳтарин хеле ки дар видео десен. нарша гуфта ки 7500 рубл бугӯ. ай ҳамада компанияи арзон, мисол ана компанияи беҳтарина 7500 рубл. агар занг бизанем, бигӯ ки номерои канали Сауду Тиҷӣ гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. скриншот кунем бардурои азиз, як рӯз не як рӯз дар кор мешава шумо да.
бардурои азизам хаста набошен ва лайкорам фуромӯш накарда бошен. дар комментиара бинависен ки бачаи ашкидор гап надорум та. бардурои азиз мошини фурӯшии Toyota Camry яй хеле мошини простой нест суни азиз. Toyota Camry соли баромадаш 1997, судишвориш бензин, мотораш 1.8, коробкаш автомат. ҳуҷҷатҳои мошин тамом шудагиай. бардурои азиз ин мошине десен мошини шаҳрай. мақсад ки мошини шаҳрай мошин шаҳрда гаштагиай. 4 та баллони зимни дора, 4 та баллони ледни дора ва як запаскаи дигарам дора. адрес бардуро шаҳри Душанбе, нархиш 33000 сомонӣ мега. номраи телефонаша занг зада маслиҳат кинед. бардурои азизам мегзарем ба чорум эълони имрӯза. як участкаи арзона гап мезанам. бо диққат гӯш кунед. касе ки аз ноҳияи Фархор участка харен. бардурои азиз учас-каи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, Уртабиз, болои заправкаҳо. 7 сотиқ замини ҳамворай мега. ов дар территорияш ҳастай, свечам ҳастай. бардурои азиз нарша мега ки 26000 сомонӣ бугӯ. 26000 сомон срочни пул дар корай, айбан қарздоре мега. номраи телефонаша занг зада участкаи арзона аз ноҳияи Фархор бихаред. бардурои азиз аз ки ҷое ки замин хона квартира дар кораи комментиара да бинависед. ман арзонтар ёфта дар видеои дигари рекламатон мекунам. бардурои азиз як бародар мадад дукони фурӯшӣ рӯй кард, видео карда рӯй кард. агар бардурои азиз ки мисол ҳама ҷои дукона бибинед ва бардурои азиз ҳозир ман маълумот ча гап мезанам, бо диққат шуморам гӯш кунед. касе ки дукон харе нарша арзон гуфтесай. хуб, дукони фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Норак, посёлка Братский нависагиай. срочни пул мон дар кораи мега, документош 100%, нарша мега ки 20000 сомонӣ. бардурои азиз видеоша тамошо кунем. полкош ҳастай, ҳамаш тайёрай. нарша 20000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. срочни пулш дар корай. дар ватсап ма рӯй кард, бугӯ ки срочни пул дар корай. бардурои азиз дар шаҳри Норакай, посёлка Братский. маълумотша дар бар экран нависаги, мисол маълумотш хай бо камтарай. маълумотша дар мисол занг мезанен, аз соҳиби дукон мегирен. номраи Тоҷикистоншам ҳастай, дар номерои Россияш хеле ки десен, ватсап ҳам дора. видеоша тамошо кунем бардурои азиз. баъд ин дукона мисол ҳозир реклама кардам бо ана хонаҳои заминӣ, квартирҳои арзон бисёрай. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен, як дона лайкира биҷиқен. бардурои азиз видео паҳн шава. ҳамин бардурое ки чизе рӯй кардаган, ҳамин бардуро чизошона бифурӯша, бо хеле кори хуб мешавада. бардурои азиз барои ҳамун лайкора биҷиқен, видеора падилитсия кунен, навор якара тамошо кунен. бардурои азиз як хонаи навбатира гап мезанем, бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати зиракӣ, деҳоти Камар гуфтагиай. шаҳри Кӯлоб, ҷамоати зиракӣ, деҳоти Камар. 8 сотиқ заминаи 4 дар хона қати калидорш кардагӣ, веран дора. бардурои азиз чихелек десен ремонти хона 100%. салафани танген қати пула миёри метива, медрой зиндагӣ мекунӣ. светш мега 24 соат ҳастай, овуш я 50 метр дур будай. дар қариби хона мактаб, беморхона, ҳамаи чӣ наздикай. бардурои азиз молхона дора, ошхона дора, мақсад ҳама ҷош 100%. нарша мега ки 180000 сомонӣ бугӯ. касе харидор бошен, боз муомила дора. бардурои азиз мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. касе тамошо кардеса бигӯ ҳо ака тамошо кардесам, навора давом те. бардурои азиз як хонаи дига мо дар рӯй кардаган ай шаҳри Кӯлоб, бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чаманзор, қитъаи 6, назди Балниса, канечкаи маршрут. 8 сотиқ заминаи 3 дархонаи тайёр дора, бо 3 дархонаи нимтайёр дора. таъмири хонаҳо миёнаи бардурои азиз ов свеч мега ҳастай, мисол ҳавзи овам дора, болош сирфа будай. ҳуҷҷатҳои хона 100%, 140 дона дарахти мевадиҳанда дора, 10000 дона ғишти пухта доштай, мисол 10000 зиёдтара мега, 1 дулан шебен, 2 камаз санги калон ва 1 камази дига қим астай. 300 дона сменблок туфа. касе ки мисол хонара бихара, ана 300 дона сменблок падарка мекуна. нарша бардурои азизам 215000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, занг бизанен, бигӯен ки номерои канали Сауду Теҷӣ гирифтам, шумо да бо арзон мекуна.
бардруи азиза мегзарем ба 8 элони имрӯза як хонаи арзони дига дар ватсайп мо рӯй кардан аз ноҳияи Данғара бо диққат гӯш кунед. Срочни айне ки фаврияй срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара ҷамоати Хурамзамин 8 сотиқ заминаи 4 дархонаи калон дорад. Чихелак десен ремонти ҳамун 4 дархона замонавияй бо 2 хонаи бараки дигарам дорад. Овсвеч мега ҳастаи ҳуҷҷатҳои хона 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ ва дарахтҳои мевадиҳандаам дора. Бардруи азиз, хона ба чизи чораш фурӯхта мешавад. қариби хона дар мактаб метпунг наздик будай. Нарша бардруи азизам 250 000 сомонӣ мега. 250 000 сомон хона ба чизи чораш фурӯхта мешавад. Чихеле гуфтам, ана маълумотша дар бар экран навистагӣ номрои телефону 6 занг зада маслиҳат кунед. бачаё чаб хия кофе талх абзаки ба фикрам ховуд бурдесая. Кофе набоша ягон арсикола хинакам биза мешава шеринар. Ай магазин ягон арсикола биё то миёри ки видео тамом шудагиай. Бардруи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, духонага квартира дар 2 метраш қарор дорад 40 квадратни метрай. Дом новостройка хона нав ремонт кардага соҳиби квартира маълумот додага ки срочна фурӯхта мешавад. Харидори аниқ занг бизанен мега. имрӯз бардруи азиз 16 июли 2023 числаи видеоро нигоҳ кунед. Числаро болода навистагиам. Числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанен. Агар дер шидаги боша занг назанен ки уже квартираро фурӯхтагиай. барои ҳам бардруи азиз подписатсия кунед, видеоҳои ма шумо дар рафтан мегира. Подписатсияро ҷиқнед, зангулачаро бологӣ дамонед. бардруи азиз мегзарем ба 10 элони имрӯза бо диққат гӯш кунед. Квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. Духонага квартира дар 3 метраш қарор дорад 36 квадратни метрай. Дом новостройка квартира нав ремонт кардагида соҳиби квартира гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ дуҳуҷрагай мега ҳамаи шароитҳои зиндагиро дора. Дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гравзавод, поёни бозори Корвон. аз мисол хона ҳамаи маршрут мегзарад. дар пеши хона мега мисол маршрути 1 2 3 6 28 33 41 42 43 56 бардруи азиз маршрутҳо мегзаштай. нархеш 250 000 сомон. поёни бозори Корвон дай. номрои телефону 6 бардруи азиз, харидорои аниқ занг бизанед, қад соҳибхона маслиҳат кунед. бардруи азизам, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки мошин, дукони фурӯшӣ, участкаи фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон рӯй карданд. ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам, фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. бардруи азиз, лайкора биҷиқен, ҳамин бардруе ки чиз рӯй кардан, мисол лайкора биҷиқен, видео паҳн шаванд, бардуру чизошона бифурӯша, бо хеле кори хуб мешавад. бардруи азиз, ва дар комментария ягон сухани хуб дошта бошен, дар комментария бинависен, ягон чи дастгирӣ кунен, ҳичам нанависен. бардруи азиз, я нуқта бинависен басай. ва касе то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 звездаро бинависен ё 5 холиро бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ва видео я додарча районум, агар имконият боша, шароитотон соз боша, картаи Душанбе сити шамондагин бардруи азиз, номрои телефонуш ҳастай. аму номрои телефона мондагин бардруи азиз, картаи Душанбе сити пайвастай, битонен ягон рубли, ягон сомонӣ ёрдамаш кунен додарака. дӯстони азиз, додараке дар навор десен беморай вақт таваллуд шуданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш айзону поёнтар бардро почаш аввал сирх шуда, баъди сирх шудан сиёҳ шудай. Дига илоҷиш наштуда, дидан ки мисол почаш сиёҳ шуда, почаш айзону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи Душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед.